Вай, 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 вай! Ай рӯзе ки давидана сар кардам, саломатӣ хеле хушрӯ шидай. Беҳуда намегӯянд, ки варзиш гарави саломатия. Ва алайкум барсалом. Ҳа, ҷони бобо, машқ кардисам. Инами сину солтон хеле гузаштаи, не ки бо машқ карда метонен, а, боби? Албатта. Бефира намешем, боби? Охе, мешинен, мехезед. Охе, ман мегум, як кам кам машқ кунам, боби, не ки намешавам. Ма камтар бо бузбалатаракам ку. На машқ сар кунам, мегум ки бефира мешам тезда. Охи, шумо вақтам намеёвед. И корбори хонаҳо камаки, шумо бо машқ мекунед, намеша. Шумо то гудактон нигоҳ мекунед, то шутонда авқот мекунед, то вайши говру мекунед, ишаи говру мегирен, ки рӯз бега намеша. Мегум, боби, чӣ кунам, ки ман як камтарак хирошам, ранги шумо машқкуниро ёд бигирам? Меша, меша, роҳш ҳаст, роҳш ҳаст. Ҳамин мехоҳӣ, ки хиров шавӣ, охи? Ҳо, боби, мехоҳам, ки хиров шамиқа. Як маслиҳат ҳаста, мегумоне ки худо медону мекарда бошӣ. Э, мекунам, боби, ҳамин хиров ки бишам, бигӯен шумо маслиҳатоно, мекунам. Шит шут занте, як моҳда хиров мешӣ. Во, не, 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 хел намешав, боби. Намеша? Не, не. Ай, ите ки боша, як варианти орусишам ҳаст. Бо варианти орусиш чӣ хеле, боби? Орусҳо мегӯянд, ки вот завтрак ешь сам, вот обед поделись с другом, а вот ужин отдай врагам. Яъне ки саҳарӣ чанд қадар хӯроки мехоҳӣ, бихӯ. Ана ана хӯроки нисфи рӯзита қати дугона тақсим карда бихӯ. Ана хӯроки бегоҳи рӯзита боша, ягон душманта бите. Ба ҳами ҳами гуфтугӯи шуморо бикунам, хиро мешама, боби? Албатта, вай режим меша, сахт фоида дора. Ҳамин шав ки ҳечи нахӯрдӣ, нисфи рӯзе ки кам хӯрдӣ, шав ҳечи нахӯрдӣ, хиро мешӣ оста оста, тану ҷон саломат меша. Хай, маслиҳат, ҳамин маслиҳат. Раҳмати калом. Ҳамин гуфтугӯм риоя кун. Ҳазор раҳмат. Ба муроди дилат мерасӣ. Боби, чой мекардам то. Раҳмат, ака, раҳмат. Ҳазор раҳмат. Саҳар бихӯ, мегум, ҳамин як вақти дига боша, ҳамин мусафед ҳар рӯз ҳамита мегузашт. Ин рецепти додагиш ба кор нарафт, ягон майда хиров нашидам. Охи, бо ям медидам, шохи куя ки ягон рецепти дига гав мезад. И 2 ҳафта шид, ки мусафед нест, не ки бошам, ҳар рӯз ҳамита мерафт, меомад, мерафт, меомад. Ба фикрам, ки ин рӯзам намеоя айранге. Ҳа, ҳамсоя! Э, ассалому алайкум! Ва алайкум Сози? ассалом. Боби, тинҷи, хуби? Ан ҳамин ҷуку айсари хитиш дадоштам. Раҳмат. Мегум, 2 ҳафта шид, ки намезгари диги исусу. Мегзарам, мегзараму, не ки инам хел дер, барое ки бо вақтҳои ахирон баъди давидан ку, ҳа, болода як тренажёрный зал бадай, бачакҳо завқшон карда, мегӯянд, ки биё, дар ҳамин ҷо бо машқ куне. Гуфтам, чанд сум меша? Гуфтам, барои худат ройгон. Э, қандашону зина, худо баракатияшону сафшону зиёд куна. Ана ки худат машқ кардаси, боби, не ки ӯ рецепти додагиит мада ягон майда фоида накард. Вай! Ягон гар хиров нашидам. Ина намебинам, чанд қай будам ку, ҳамин истодам, хиров нашидам. Не, хиров шидагистие. Нашидам, хидмат кило кашидам. Инами як граммаш хиров наромад. Чанд қай будам, ҳамин истодам. Шид, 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 шид! И гап ба чӣ гуфтиян, ки одам да фоида намекард боша? И гап бояд фоида мекард. Вале беки, ҳамсоя, ҳами хӯроки саҳарита, яъне ки худат бихӯ, хӯроки нисфи рӯзита қити дугона тақсим кун, хӯроки шувонатат ягон душманта бите, гуфтум, ҳа. Ана ко бози бес, ки ҳами саҳарӣ, хӯроки саҳарита, салому алейкум. Хӯроки саҳрӣ толиам худ хӯрдаест ёхи? Хӯрдаесам, бобӣ, хӯрдаесам. Нахс, нахс, чанд қадре метавонӣ бихӯӣ, чи зарар надора. Ан хӯроки нисфирӯзита қатъи ягон дугона тақсим карда хӯрдошӣ? Ма охи дугона надорам, бобӣ, барои ҳамуқа вайшам худам хӯрдаесам. Вай, охи ма гуфтум, хӯроки шуморо тегун душманта бите, чун метӣ? Ай рӯзе ки шумо ҳамун рецепт гуфтен, анами зана ки ҳамсояи хони очаш рафтай, ҳозиам ниомадай. Во! Ту паланги бобоше, ту паланги бобоше. Эве. Ту паланги бобоше, ҷавониро ҳайф кардеси, ҷавониро. Нахо ҷавониро одам ба ҳами аҳвол бигзарона. Вой, дар ин сину сол мушт бизанӣ, кӯҳ талқон меша. Ту бошӣ рӯзи дуроз кор, мастӣ, аластӣ, дар ҷога хов. Ин сину соле ки туи ку, ин сину сол ма дар ҷанги бузурги ватанӣ сарф кардам. Че? Дар ҷанги бузурги ватанӣ сарф шид ҷавонии ман. Нашид ки ҷавонӣ да орзуву ҳавас кунем, як кори нек кунем, як кори хайр кунем. Агарчи ҷангам он вақт дар кор буд, кори ҳама беҳтарин ҳамон буд, чунки ҳар як ҷавон кӯшиш мекард бо ки он на ман бошам ки рӯзи ҷанг бини пушти ман, он манам кан дар миёни хоку хун бини саре. Номард касе ки ай душман метарса, номард касе ки ай душман метарса. Ту бошӣ аҳволат фақат майнӯшӣ. Э, бача, ин оқибати хуб надора. Ин майнӯшӣ оста оста бурда бурда охи одамат дар ҳамин ҷавонӣ несту нобуд мекуна. Аввал номи некто мебара, ба ҳаракату рафтору гуфтори некто мебара, охи ба рафта рафта охи ҳамин организмои дурунте ки тамом кард, худ нобуд мешӣ, муҳтоҷ мешӣ пешаи ӯ дунё рафта. Не. Боби, я ови хунук, я хунук биёр. Ови хунук. Сушняк қипидай ма. Ови хунук мехӯрӣ, бо маст мешӣ. Бо маст мешам? Тоқат ка. Чӣ бихӯрам ба? Шоир гуфта ки май душмани масту дӯст бо ҳушёр аст. Май душмани масту дӯст бо ҳушёр аст. Дар дӯст бо ҳушёр аст, андак тарёк беш заҳри мор аст. Андак тарёк беш заҳри мор аст. Дар андаки ӯ дар бисёраш мазаррати андак нест, дар андаки ӯ манфиати бисёр аст. Боби, олбес. Номардай касе ки, номардай касе ки ай душмануш метарса. Не ки душмани ашадии ту ин ҳами аррақай туро ба нестӣ бурдесай. Хай, ту палангҷон, баъди ин қадар насиҳатҳои ма ба чӣ хулоса омадӣ? Ҳа, баъди ҳамин қадар насиҳатҳои ма ба чӣ хулоса омадӣ? Ҳа? Номарда касе ки ай душмануш метарса.